салом дӯстони азиз, бо шумо ҳастам мисли ҳар вақта дилҷӯи хатлон. имрӯз хостем барои шумо як видео пешниҳод кунем. яъне аксаран бародарон мепурсанд ки чӣ хел дар ҳамин рӯи видеоҳотон аблошка мебинед дар YouTube. тарзи аблошка монданро барои шумо нишон медиҳам. ба программаи творчески студио YouTube мешавад, чуноне ки дар болои экран мебинед. барои программа дастрас кардан ворид мешавем Play Market ва дар поиски Play Market менависем творческая студио YouTube. хуб, баъдан ҳамиро скачат мекунем, яъне ки ҳама скачат кардаги ҳастай. баъд аз скачат кардан открит мекунем ва дар ин ҷо аккаунт мепурсад. хуб, ама аккаунти худтон мемонен автоматик ва мехоҳем ки ана ҳамин видеоро аблошкаша иваз кунем. ворид мешавем дар ҳамин видео ва аз боло чуноне ки мебинед нишонаи ручка аст. хуб, ворид мешавем дар ҳамин ва чуноне ки мебинед изменить значок, ана ҳамин значокро як бор зер мекунем ва аз ин ҷо метавонем ки ба таври автоматик худаш нишон додагӣ иваз кунем ё ин ки изменить ҷое ки плюс аст зер мекунем, яъне ки аз галерея метавонем ки интихоб кунем. хуб, аз ин галерея мисол ягон суратам метавонем ки дар ҷош монем. мисол ана ҳамиро мебинем. чуноне ки мебинед бародаро, формати ин 1028 ба 720 мешавад. мисол барои шуморо нишон додан ман ана ҳамин аблошкаро мемонам. вибрат ҳастай, зер мекунем ва аз ин ҷо боз метавонем ки мисол дар описаниш ягон чи нависем ё ин ки номи видеоро иваз кунем. хуб, баъдан сохранить зер мекунем. хуб, чуноне мебинед бародаро, иваз шидагӣ ҳастай аблошкаи руш. ҳамихел метавонем ки иваз кунем аблошкаи мисол видеоҳотона. ва бародарои азиз, агар ки видео ба шумо маъқул шуда бошад, дар канал обуна шавед, лайк монед ва дилхоҳ видеое ки мехоҳед дар комментария нависед, ҳатман барои шумо пешниҳод мекунем. боқӣ дар паноҳи худо бошед.